бародаро конкурс рафтестае ки 87 адад приз дора. Номбар мекунем призора: 3 мошин Opel Hatchback тонировка состоянишон хуб, 5 дона конверти 20000 рубла, 10 дона конверти дига 10000 рубла, 20 дона конверти дигаи 3000 рубла ва 50 дона конверти 1000 рубла. Общий билет 800 донае. Нархи як билет 1000 рубл. рақамое ки дар рӯи экран дидестен Сбербанк дора барои билетҳоро харидан ва WhatsApp барои чекҳоро фиристондан. Ай бошад сурати паспорти шахсе ки конкурса мегзарона. Бале бародарои конкурси ман нестай. Ссилкаи канале ки конкурса мегзарона ма дар таги видео мемонам. Бидароен дар каналшон хичон гап задагиян, маълумоти бештара бигирен. Агар ки жиланӣ боша, марҳамат иштирок кунед. Як конверт 5000 барои комментарҳои беҳтаринтон. Сар мекунем видеора. бале шумо медонед ки мо дар ин канал редка дар бораи новостиҳо гап мезанем, лекин бовар кунед бародаро ки дар дунё ҳолатҳои рух мета ки хеле ҳам ҷолиб ва ғайриёдӣ ҳам бигем мешава. яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи чунин новостиҳо. ва пеш аз видеора сар кардан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи чидагиай ба шумо имкон мета ки дар бурди ҷанговаро пул кор кунед. ҳангоми регистратсия кардан фаромӯш накунед ки дар якум папалненитон промокоди канала истифода барен то ки бонус ба даст биёрен ва далнешида бонус ҳам монда пул кор кунед. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария закрепи чидагиай. агар ки ягон новости ғайриёдиро шумо ҳам мушоҳида кардагӣ бошен ва ура дар ягон ҷо нишон додагӣ набошанд, метавонед дар комментария бинависен. як подборкаи дига мо метавонем ки дар ин бора ҳам кунем. новости аз подписчикҳо. аввал шумо ин новостиро тамошо кунед, неки ки бинен да чиво абсурдния. агар ҳамин гуна абсурдни боша новостиҳои шумо ҳам. барои чӣ хотире ки новости простоя метавонанд дар телевизорам тамошо кунанд. а дар ин канал бояд чизи простоя набоша ку. Серьезно меги? Мард дар интизори пособияи давлат дар шоти банкиш 8 миллион доллар дарёфт кард. аз он ойлики ки мо интизорем ва фикр мекунем ки мо арзандаем, моро камтар пардохт мекунанд. лекин Чарлз Калвин аз Индиана дар шоти банкии худаш 8 миллион доллар ёфт. омода буд ки ҳаёти худша куллан тағйир бита. ҳангоми тафтиш кардани шоти банкии худаш тавассути банкомат моҳи апрели соли 2020 ҳангоми тафтиш кардани шот ӯ ба чашмои худаш бовар карда наметонист. Я охерел просто. ӯ тасаввур кард ки дар чӣ метона бойгарии худша сарф кунад. шумо дар комментария бинависед ки агар чунин маблағ ба даст оварда метонистен, якумин ҳаракате ки мекарден и чӣ буд? дар ин вақти хушҳолиш Чарлз ба банк занг мезанад. ба он нигоҳ накарда ки дар чеки ӯ 8 миллион 200 ҳазор доллар нишон дода шудагӣ буд, аз ӯ тараф мегӯянд ки ашибка шудагиай дар вақти перевод кардани пособия ва чунин рақам дар шоти реални нест. бале бародаро, ин хел ҳолат хеле ҳам ғамгинкунанда. дар як лаҳза ӯ боис шуд ва гашта банкрот шуд. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда дар чеҳраи ӯ ғамгинӣ ё ин ки зиқӣ дидан намешид. чӣ хеле ки рӯзноманигоро мегӯянд, ӯ гуфт ҳангоме ки ту камбағалӣ, ту танҳо метавонӣ ки талоши ба боло баромадан кунӣ. зан таваллуд кард, бо занбурҳо ҷанг кард ва пажар ташкил кард. бале бародар, ин кор нереал наметавад, не ки ин кор дар асл рух додагиай. ҳама ин кор рух мета дар як вақт. шаҳрванди ҳомиладори Калифорнияро соли 2015 дарди кӯдак меҷиқад ва ӯ раҳи ба тарафи хонаи падару модараш рафтана тавассути ҷангал мехоҳад ки миёнабир кунад. лекин мутаассифона дар дуруни ҷангал раҳгум мезанад ва чунин дар ҷангал чиқир рафтагӣ буд ки связи телефон гум мешавад. яъне чӣ хеле ки шумо аллакай фаҳмиден, ӯ маҷбур мешавад ки дар дуруни ҷангал дар танҳоӣ таваллуд кунад, дар ҳоле ки ба тарафи ӯ занбуру пашаҳо ҳуҷум мекарданд. а дар ин вақт боша ӯ кӯмак ҷиғ мезад. ёрдам тияне мае халосум кунене. лекин ба доди ӯ ягон кас намерасид, яъне ки доду фиғониро ҳеҷ кас намешнавид ва ба хотири диққат ҷалб кардан то ки ба кӯмаки ӯ ягон кас ҳозир шава, ӯ мехоҳад ки оташ даргирон кунад. лекин дар натиҷа оташ чунон калон мешавад ки ҷангали дараму кӯҳбудара покиза бисӯзонад. бале, дар натиҷа диққат ҷалб карда метавонад. диққати хеле ҳам ҷиддӣ ки пажарникҳо омада ӯро аз занбуру пашаҳо ва бо кӯдаки навтаваллуд кардагиш кӯмак мекунанд. папугаи бритониёӣ муддати 4 сол гум мешавад. ҳангоме ки 4 сол пас бармегарда, бо забони испониёӣ сухан мегуфт. соли 2010 папугай бо номи Найҷел аз соҳиби бритониёиш меравад.
ура меовад 4 сол пас соли 2014 як зан аз ҳамсоя шаҳр. Дар ин вақт ин зан папугаи худша ҷустуҷӯ мекард. Ҳангоме ки папугая дарёфт мекунад, фикр мекунад ки ин аз худшай. Лекин ҳангоме ки ба духтури ҳайвонот муроҷиат мекунад, баъдан маълум мешавад ки ин папугаи ким кадом шахси бегонара ёфтагиай. баъди чанд қадар вақт ин зан соҳиби асосии папугая дарёфт мекунад ва соҳиби асосиш аҳамият медиҳад ки папугай ба забони испониёӣ ҳарф мезанад ва зуд номи Ларриро мегирад. То ҳоло маълум нест ки ин қадар вақт папугай дар киҷо мегашт ва кияй ин Ларри. дар комментария бинависед ки оё ягон вақт шумо папугаи сухангӯйро аз пеш дидагиен ва ӯ ба кадом забон сухан мегуфт. чӣ хеле ки гуфтем бародарон, новостие ки имрӯз дар борашон гап мезанем хеле ҳам ҷолибай. яъне ки новости баъдие ки ҳоло дар бораш гап мезанем чунин ном дорад. зани гумшуда дар ҷустуҷӯи худаш иштирок кард. вақте ки як зан аз гурӯҳи туристо дар Исландия гум мешавад, як чанд соат ҳаракат мекунанд ки ӯро дарёфт кунанд. а баъдан мефаҳманд ки шахсеро ки ӯ ҷустуҷӯ доранд дар ҷустуҷӯи худаш иштирок дорад. яъне ки чунин кор чӣ гуна рух доданаш мумкин аст. вақте ки ягон гурӯҳи туристо ба ягон ҷо сафар мекунанд, ӯҳо махсус гид доранд ва туристо иш қатъиш хештавор нестанд. шахси роҳнамо, яъне ки ҳамун гидошон ӯро назорат мекунад. ай духтаре ки дар ҷустуҷӯи худаш иштирок кардагиай, либосҳоша иваз мекунад, а дар бораи иваз кардани либосҳош дигаро намедонистанд. а шахсеро ки ҷустуҷӯ мекарданд ба описанияи либосҳош ҷустуҷӯ мекарданд, яъне ки чунин кофта дорад, чунин брук дорад, чунин рангу бор дорад. ай одам либосҳоша иваз кардагиай, номша ҳеҷ кас намедонист, на лицо намешнохтанд. ва дар инҷа савол ба миён меяд ки пас чаро ӯ духтар худаш дар ҷустуҷӯи худаш иштирок кардагиай. мегӯянд ки як духтар, як турист гум шидагиай, а описанияе ки гуфтагиянд и дидагӣ нест. аз eBay занак стол заказ мекунад, лекин ба ҷои 150 моҳии зинда ба даст меорад. соли 2015 як зан столу стули шишагӣ заказ мекунад бо арзиши 185 фунт. а ба ҷои ӯ дар пакетҳо 150 моҳии зинда меоранд. албатта ки чунин пакетҳо барои нишастан ё ин ки дар боло ягон чӣ хӯрдан пешбинишидагӣ набуданд. лекин баъдан хушбахтона ӯро бурда ба ҷои даркориш мерасонанд, яъне ки ба зоомагазин. а ба зан боша столу стули худша заказора перепутат мекунанд. баъди амалиёти 45 дақиқа милисаҳо фаҳмиданд ки паланг ин бозича аст. вақте ки фермери шотландӣ соли 2018 ба политсия занг мезанад, политсиё ҳайрон мешаванд ҳангоме ки аз фермер мешнаванд фермер ба ӯ мегӯяд ки дар участкаш тиграй. ҳангоме ки инспектор ба ҷои ҳодиса наздик мешавад, ӯ ҳам фикр мекунад ки ин палангай ва метарсад аз мошин баромадан бе ёрӣ. баъди 45 дақиқаи амалиёт полисейскиҳо мефаҳманд ки ин просто бозичае. чӣ хел ӯ дар ин ферма қарор гирифтагиай, ягон кас баъдан маълум карда натонист. лекин фермер ӯро ҳамчун хотиравӣ мемонад. албатта дӯст фургони дӯздидагиша бармегардонад ҳангоми дарёфт кардани ҷасад дар дохилаш. Боби Вашингтон бояд ки ҳайрон намешед ҳангоме ки дар дохили фургон ҷасад дарёфт мекунад. шумо оз мепурсед чӣ бояд ҳайрон намешед? барои он хотире ки ӯ фургони морга медузда. ба фикрам ин дӯст намехост ки бо ҷасад кататса кунад ва фургона дарҳол бармегардонад ва дигар фургони беҷасада мегирад. лекин ӯро хушбахтона дарҳол дастгир мекунанд. рейси 666 ҷумъаи 13 числа дар хел, яъне ки дар дузах нишаст. рейси 666 Finnair соати 13 рӯзи ҷумъаи 13 числа дар самолёти 13 сола дар Хелсинг менишинад. ба забони лотинӣ хел дар забони русӣ садо метаҳад ҳамчун ад, а ад ба забони тоҷикӣ и дузахтай. яъне ки ҷолибии ин новостӣ дар чи аст? рақами 666 рақами шайтон меган. аз 13 числаи рӯзи ҷумъаам дар ӯ давлатҳо на он қадар хуб қабул карда мешавад. шаҳрванди шотландиро гунаҳгор мекунанд барои қасдан дар вақти тафтиш. политсия Стюарт Кука барои нигоҳдории маводи мухаддир гунаҳгор мекунад, лекин амалиёти ҷустуҷӯӣ каме ҳам вайрон мешавад. яъне гап дар сари он меравад ки воздухи даруниша Кук рост ба тарафи офитсер хориҷ мекунад ва як бор не 3 бор. ва баъдан мепурсад: оё ба шумо писанд аст?
дар натиҷа ӯ барои нигоҳдории маводи мухаддир ва газови атака ба офитсер ба муддати 75 соати кори ҷамъиятӣ муҷозот мешавад. киллерҳои хитоиро паси панҷара ҳабс мекунанд, барои вазифаи худшона дар сари дигар шахс гузоштанд. бизнесмени хитоӣ аз хизматрасонии киллерро норозӣ монд, вақте ки $218,000 пул дод киллера барои нобуд кардани конкуренташ. лекин киллер намехост ки дастҳои худша хунолуд кунад. пула мегира ӯ як қисматша ба дигар киллери арзонтар мета ва ӯро фармон мета ки ин кора ӯ анҷом буда. бале бародароз, шумо фикр мекунед ки хай просто посредникӣ карда як киллери дига як қисмати пула гирифта ин кора анҷом мета. не ки протсесс то ҳамин дараҷаро абсурдае ки давом ёфтан мегира, яъне ки киллери дигари бо дигариша нимша мета мега тбк дигариша ҳам хеле 5 киллер иваз мешавад ва охирон киллер шахсеро ки бояд бикушанд бо ӯ во мехӯра ва мега ки хоҳиш мекунад ки инициировад ки маргихта, яъне ки ҳама хел нишон буда ки как буто мурдагиит. ва албатта бародаро инициироват кардани марг ин чизи оддӣ нест, яъне ки ту бояд нобуд шавӣ, натовӣ ки тира мурда фикр кунанд. худтон мефаҳмед ки барои чӣ сабаб шахсеро ки бояд бикушанд ба ин шарт розӣ намешавад ва ба ҷои ба политсия муроҷиат мекунад. О чем я? Мы в дерьме! Мы в дерьме! дар натиҷа бизнесмен ва 5 киллера дастгир мекунанд. тасаввур кунед шумо ки ҳабстон мекунанд на ба хотири киштор, а ба хотири оне ки вазифатона дар сари дига кас монде. ман дар мобайни пои террорист ҳамон қадар сахт зарба задам ки сухажири почаам осеб дид. ӯра мобайни почаш оҳанӣ буда. соли 2007 ду мард ба як ҷипи бармехӯранд ки пур аз пропан буд ба хотири ӯра тарконидан дар фурудгоҳи Глазго. баъди ин кор яке аз таксистҳо ба тарафи террористе ки оташ гирифтагӣ буд давида почаи худша лад мета ҳангоми зарба задан дар мобайни пои террорист. бале ҳаракати хеле ҳам ҷасурона, лекин таксист барои ҳаракати хубаш бекрасовкӣ наик монд, барои чӣ ки ӯро ба экспертиза мегиранд. мард дар либоси телепузик ба хона ҳуҷум карда хӯроки хитоиро медузда. соли 2014 донишҷӯро ба гуноҳи ба хона ворид шудан ва расонидани зарар ба эвази $495 гунаҳгор мекунанд ва ҳамчунин барои дуздидани хӯроки хитоӣ ва ҳамаи корро ӯ анҷом метад дар либоси телепузик. баъди ҷашн гирифтани праздники Хеллоуин донишҷӯи майзада ба хона ҳуҷум мекунад барои ғорат кардани хӯрок. ҳангоми хӯрока дар сумка гирифтан, бале бардоро хӯрока дар сумка мегирад ва дар пол резонда чаконда ҳам хел буромада меравад ва дар наздикии хона ӯро дастгир мекунанд. дар дохили сумка хӯрок, дар тан либоси телепузик. намедонам ин хел плани дуздӣ дар сари бале танҳо майзада мезанад. зан дар костюми сумо, яъне ки сумо як намуди варзиша бардоро ҳуҷум кард бо дӯст духтари пешинааш ки бале дӯст духтари худаш зан дӯст духтарша типа ё лесбиянкан типа не реалӣ ва дӯст духтари пешинааш ҳуҷум мекунад ба хотири оне ки ӯ даст вардоштаги тарафи марде ки дар костюми сникерс буд. вот и новости. бар барои ҳамҷинсгаро дар Дублин ба майдони рақобат мубаддал гашт. зан дар либоси баретси сумо арӯси пешинаша ба бутилка мезана ки дар либос пинҳон кардагӣ буд ва ҳамаи ба хотири оне ки ӯ ба тарафи марде ки либоси ба мисли батончики сникерс дошт даст вардоштагӣ. ман намедонам ки ин зан ӯра ба мард рашк кард ё ин ки просто нахост ки ӯ батончики сникерса бихӯра то ки фигураша вайрон накунад, барои чӣ хотир ки ё ҳамҷинсгар буданд. феминисткаи нимбараҳна нагузошт ки ба хук хӯрок буданд. дар вақти гузарондани еврои 2012 дар Украина як хуге буд ки гӯё ӯ ғолиба пешгӯӣ мекунад тавассути интихоби хӯрок аз ду тарелка бо байрақҳои даста, яъне ки агар байрақи ду дастара бимонӣ, хук аз кадом тарелкае ки хӯрд ҳамун даста ғолиб мешавад. Че, ебанутый, что ли? Короче, як беақлик, короче, да, бародарои. Намедонам, ҳофтам ба киҷош фикр мекунад. Ва шаҳрвандои ҳамин минтақа мегӯянд ки ин хук ҳама вақт метавонист ки пешгӯӣ кунад, яъне ки аз кадом тарелкае ки мехӯрд ҳамун даста ғолиб мешуд. Ва ин корро мехостанд ки дар камера ба навор гирифта дар телевизион дар новости нишон буданд. Лекин ин маросима як зан вайрон мекунад. Пеши барша дар камера луч карда протест нишон медиҳад, яъне ки ҳамон вақт протести феминисткҳо мегзашт. дар зоопарки Египет хара ба монанди зебра краска карданд. Вақте ки дар интернет сурати хеле ҳам ғайриоддии зебра паҳн шуд, сардори зоопарк гуфт ки
ин дар ҳақиқатан ҳам зебра, лекин бинии зебра сиёҳ набуд ва формаи гӯшҳош ва размери ӯ тамоман ба зебраи ҳақиқӣ монанд набуд. яъне ки ҳама мефаҳмад ки ин дар ҳақиқатан ҳам хара, на ин ки зебра. Мара дилам сӯхт барои ту. мардеро дастгир карданд ки санҷоба метамфетамин мехӯронд. моҳи июни соли 2019 хонаи марда ҷустуҷӯ мекарданд бо номи Мики Полк. дар рафти ҷустуҷӯ дарёфт мекунанд метамфетамин, якчанд таҷҳизот барои маводи мухаддир, бранжлет ва ҳамчунин санҷоби хонагӣ. ба гуфти ҳамсояҳо, ин мард ҳамавақт санҷоба бо кличкаи Дизнац метамфетамин мехӯронд. ҳоло шумо савол метавонед ки барои чӣ ӯ ин кора мекард? барое ки ӯ хонара нигоҳубин кунад. баъдан марда дастгир мекунанд, аз санҷоби ӯро боша ба озодӣ сар метаҳанд. акнун намедонем ки оқибати ҳаёти ин санҷоби бечора чӣ гуна мешуда бошад дар ҳолати дозаи дар кориша наёфтанд. индуӣ дар маросими ҷанозаи худаш бедор шуд. ба он нигоҳ накарда ки табибо ӯро мурда эълон карданд. вақте ки индуси ҷавон соли 2019 ба садама дучор шуд, ӯро ба беморхона бурданд. ба ҳама табобатҳо нигоҳ накарда, муддати хеле ҳам дароз дар оҷа ӯ беҳуш мемонад. наздикош чӣ қадар пуле ки доштанд, то бучиданша ӯро кӯмак мекунанд. дар ҷарроҳиш $10,000 сарф мекунанд. намедонам ин сафпаденӣ мешавад ё ин ки не. ҳангоме ки наздикои ӯ ба табибо мегӯянд ки пулшон тамом шудагиай, табибо ӯро мурда эълон мекунанд. вақте ки наздикош ӯро ба гурондан омода буданд, мушоҳида мекунанд ки пои ӯ меҷунба ва абрадна ба беморхона меоранд ва дар беморхона духтуро дар аслам тасдиқ мекунанд ки ӯ зиндааст. баъдан расследование оғоз мешавад. албатта ки ӯро метавонистанд ё ин ки бугуронанд ё ин ки бусӯзонанд, агар ки почааш намеҷунбид. лекин хушбахтона ин кор рух доду ӯро нагуронданд. лекин чӣ хеле ки боша, почаи ҷасад ҷунбидан ин на он қадар даҳшатнок аст, аз онида ки прямо аз дуруни гроб бупара бихеза ҷасад. гов марди индонезиро васваса кард. хай чӣ, барои гӯш кардани ҳодисаи на он қадар хушҳоли чӣ бугум майра, намедонам чӣ хел ҳодиса биномем. хай тайёр бошен гӯш карданда, баъд шумо биномен шай ки чӣ гуна ҳолате вабши. соли 2010 ҳангоми ҳамин кори ғализира кардан, ҷавони 18-солаи индонезӣ дастгир карда мешавад. ӯ мегӯяд ки гов намуди зоҳириша ба монанди духтари базеб тағйир дод ва ӯро ба номаш ҷеғ зад бо садои васвасаовари духтарӣ. ман намедонам ки чӣ гуна овози васвасаовар метавона бошад. мумкин е ки дар дигар давлатҳо ин ҷавона интизор буд хеле ҳам муҷозоти даҳшатнок ба ҷои гов, лекин не бародаро. ӯро ба махсус ритуал худша тоза кардан мефиристану ҷаримааш мекунанд. ак гови бечораро боша дар ов ғарқ мекунанд, то ки касофати ӯ дар деҳа назанад. барсук секс-карлики Гордон Рамзира хурд. ин хеле ҳам новости ғайриоддия ай Сандерспорт. соли 2011 карлик аз Уелса бо номи Ферси Постер дар индустрия хеле ҳам муваффақ мешавад, яъне ки дар сабт кардани видеоҳои фаҳш ва ба хотире ки ба Гордон Рамзи монанд буд, хеле ҳам машҳур мешавад. лекин карьераи ӯ ки нав авҷ гирифтеста буд, дарҳол манъ мешавад, ҳангоме ки ӯро қисман хурдагӣ аз ҳелчаи барсук меёбанд. иш маълум нест ки ӯ барсукҳо гишна буданд ё ин ки майда будани ира дидан хӯрданд ё ин ки Гордон Рамзи худи шеф-повара мувофиқи менюи хӯрокҳои худи шеф-поварро хӯрданд. иш фаҳмо нест, лекин ҳамин қадарш фаҳмоае ки ӯро хӯрданд. ин хелшам мешуда. дар комментария бинависен ки кадом ин новостиҳо дар шумо хеле ҳам ғайриоддӣ ва аҷиб тофт. ва агар ки меҳнати моро қадр кардан бихоҳен ва подписчики ҳақиқӣ бошен, метавонен махсус раҳматнома рӯй кунен.